ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нафтиҷи. Имрӯз мо макони дарвоза омадем. Дарвозаҳои арзон качествени дар кор бошад. Тамошо кунед дӯстони азиз, якта нархаш, размирош кати гап задагим дӯстони азиз, вариантҳоро бинед, чӣ хел хушрӯ, чӣ хел зебо. Дӯстони азиз, дар канали мо обуна шавед, якта лайк кадед, дастгирӣ кунед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Мо сар кардем, рафтем. Инак мо дарвозаи фасона барои шумо сиёмка мекунем. Дарвозаи император, дарвозаи галагалакорӣ, дарвозаи тоҷ, калетка адели бисёр мепурсанд, калетка аделишам ҳаст. Дарвозаи фасон болош қоши болош лазер, дарвозаи шоҳона, дарвозае ки беҳад иам дарвозаи фасон аст. Каталоги дарвозаҳо ҳастад, баъд бисёр фигурҳо ҳастад инҷо. Ҳам самарқандӣ аст, ҳамаш лазерни лист дорад. Дарвозаи самарқандӣ вариантҳои бисёрша дорад. Анаям ҳам хеле қават ҳисоб мешавад. Як қават листи лазерни дорад бародаро, як қавати дигар хафош листи обични дорад. Дарвозаи вафлини бародаро, дарвозаи хайтек, иам дарвозае ки мепурсанд арзонтар бошад. Вариантҳои арзоно дарвозаи фасон буромад, иам новинка. Кадоми дар решотка дар кора барои ҳавлӣ, барои гирди агарот фарқ надорад, решоткаро мекунем. Кадом фигурае ки шумо дар махбул шид, ҳамонро скриншот карда модароӣ кунед. Адресҳои мо бошад шаҳри Бохтар, бозори Ҳоҷишариф, рӯбарӯи Мошинбозор. салому алайкум бародаро, хуш омадед ба канали Нарх ТЖ. Инак мо дарвозаи фасона барои шумо сиёмка мекунем. Кадоми дарвозаи ҳавлӣ, дарвозаи дача, дарвозаи перила, решотка, чизе ки айҳон сохта мешавад, якта ба якта маълумот метаҳем. Нархи навоша, размероша, материалошона, качествои корша, ҳамаша якта якта маълумот метаҳем. Навора пурра тамошо кунед, як лайк ҳамонед, рафтем. Дарвозаи тоҷ, дарвозаи тоҷе ки дар Тоҷикистон ягонта нест. Якум бора и дар Тоҷикистон сохта мешавад. Дарвоза аз ду қават лист иборат аст. Листҳои якумсорти пеши пешаш, фигурош ҳар якташ герметикаги маҳкам, листҳо ҳама ҷош гилои хеле простой нест. Гилои чугунӣ, ҳамаш ғавс, материалош ғавс. Сета шарнили калони гиган, дастҳои калон. И хеле дастҳо бародаро худаш нархи як дарвоза месталка. Хоб материалои пеши пеш гуфтем, листҳои печка, ай ҳамин листҳо печка тайёр мекунанд, бозорда мефурӯшанд. Листҳо ҳамаш ғавс аст. Нархи и 28,000 сомон, доставка установка дар Друмш медрояд. Фарқ надорад ки дар куҷои Тоҷикистонен шумо. Доставка установкаш бепул то куҷоира бигӯен бурда мечаспонем иншоалло. Дарвозаи навбатӣ бошад дарвозаи император, дарвозаи галагалакорӣ, дарвозае ки беҳад бисёр меравад. Ин дарвоза хадавои дарвозаиш размераш 4x3 ай, профилош ҳамаш ғавс ай, листҳо ҳама ғавс ай. Иш нархи иш 17,000 сомон, доставка установка ишам тамоми ҷумҳурии Тоҷикистонда бепул ай. Баъд бо дарвозаи классик, дарвозаи иам ҳамин хел дарвозаи фасон, болош қоши болош лазер, мақсад ки гило ҳама фасон. Нархи иш 13,000 сомон, доставка установкаш тамоми ҷумҳурии Тоҷикистонда бепул ай. Фарқ надорад ай куҷое, ҳама ҷо мебарем мечаспонем. Баъд дарвозаи навбатӣ бошад 4x3, калетка аделни бисёр мепурсанд, калетка аделнишам ҳастай. Мақсад 4 метрай, калеткаш дар баршай, дар дуруниш неста, аделна дар барш неста. Ишам ҳамин хел дарвозаи самарқандия. иам материалош ғавс, доставка установкаш хати 12,000 сомон, тамоми ҷумҳурии Тоҷикистонда бурда мечаспонем. Дарвозаи шоҳона, дарвозае ки беҳад иам дарвозаи фасон аст. ёра бисёртар аз Самарқанд меоварданд. ҳозир мо дар Тоҷикистон ҳамира сохтасем худмон. Нархи 18,500 сомон. И аз ду қават лист иборат аст. як қават листи сангдор, як қавати дигар листи гладки ай хафош обични ҳисоб мешавад. ишам ҳамин хел ҳар як ҳамин сифати кор, ҳар як ҳамин герметикати маҳкам мешавад. Дастҳои калон, қилф, калид, ҳама чиз комплекс ҳаст. Стойкаш, дугаш,
размери иш ҳам ҳамин хел 4x3 размерҳои 4x3 бисёр тайёр дорем бародаро. мақсад WhatsApp ҳастай номерои 977 55 55 52 дар WhatsApp ҳастай. бисёр тайёр дорем. агар ки шумо дар дарвозаҳои мақсад тайёр дар кор боша ҳастай. бо ки размери хонаи худтон боша бо уша отдельно заказ мекунед. мо рафта размери хонатонро чен карда омада месозем. баъд каталоги дарвозаҳо ҳастай. баъд бисёр фигурҳо ҳастай уҷа. WhatsApp да менависонед ҳама шумо да мерава якта ба якта нархи навошон, размерошон, фигурашон ҳамашон мерава. дарвозаи навбатӣ бошад дарвозаи иам самарқандия ҳамаш лазерни лист дорад. ду қават ҳисоб мешава. фигурҳои фасон кардем. иам ҳамин хел ҳама ҷош герметик маҳкам, дастҳои заводской, краскаҳои хамера, краскаҳои пешай, лак дорад мақсад краскаш ҳамаш. хоб болош лазер. нархи ин боша 11000 сомон. иш ҳам ҳамин хел доставка установкаш тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон да медрояд. бурда часпонданаш ройгонай бародаро. дарвозаҳои навбатӣ дарвозаи самарқандия иам ҳамин хел дарвозаи самарқандӣ вариантҳои бисёрша дорем. иш листҳои 1.5 хати мешаванд. ду тараф тумба кардем. мобайну ҳама никел заргия бародаро. размер 4x3 нархи иш ҳам ҳамин хел 11000 сомон. доставка установка шартӣ. ана иҷаб мезгарем бо дарвозаи бо ҳамин хел лазерни лист. ана иам ҳамин хел ду қават ҳисоб мешава. як қават листи лазерни дорад бародаро. як қавати дигар қафош листи обични дорад. хоб размери иш боша 4x290. нархи иш 9000 сомон. доставка установкаш ройгонай бародаро. бурда часпонданаш фарқ надорад кадом минтақаи Тоҷикистон ҳастай. ройгон мебарем мечаспонем. дарвозаи вафлини бародаро размер 4x3 листои ҳам листои ғавсай. нархи ин боша 9000 сомон. доставка установкаш дар дурунш медрояд. ин материалош ғавсай, қулф, калид, дастҳои калон калон ҳамаш мақсад қонуни қоидавӣ омага. дарвозаҳои хайтек бародаро бисёр хайтек бисёр мепурсанд. дарвозаҳои хайтек ҳастай. дастҳои калон калони ҳам ҳамин хел қулф, калид. хоб размер 4x280. нархаш 7500 сомон. доставка установкаш дар дуруниш медрояд. бо ҳастай хайтекҳои ҷада мезгарем 4x260 ҳастай. иш ҳам ҳамин хел нархаш 7000 сомон. доставка установкаш дар дуруниш медрояд. бо ҳастай ҷада 4x280 хайтекҳои мақсад чанд светам. хайтекҳои хел ҳамиам дастҳо қулф, калид болош мақсад ду арка решётка. размераша хай гуфтем. нархи иш ҳам ҳамин хел 7500 сомон. доставка установкаш дар дуруниш медрояд. материалошон мақсад материалои тунук нестанд. материалои соза ғавса. дарвозаҳои печатной размер 4x280. нархи ё боша 6500 сомон. доставка установкашон дар дуруншон медрояд. мақсад ҳар як кори мо мекунем бародаро ҳамаш герметик маҳкам мешава. ду слой краска мешава. ҳамаш қоидавӣ мешава. доставка установкашон дар дуруншон медрояд. иш ҳам ҳамин хел дарвозаҳои печатной дар стили хайтек меган. ёра рангави дарои хонаорӣ мақсад стили новинкаи ҳам размер 4x280. нархи ҳам 6500 сомон. доставка установкаш дар дуруниш медрояд. ана иҷа бо дорем бародаро бо ҳамин печатной бо камтарак дизайнери дига хелхатӣ. нархи иш ҳам 6500. размер 4x3 листои 1.5. доставка установкаш дар дуруниш медрояд. иш ҳам ана бародаро дарвозаҳои хайтек иам мақсад краскаи молочник размер 4x280. нархи ин боша 7500 сомон. доставка установкаш дар дуруниш медрояд. бурда часпонданаш ройгонай бародаро. иам ҳамин хел қулф дорад. мақсад даста ҳама чиз комплект шуда ҳастай. стойкаҳои ғавс, дугай болош ҳамаш дар ҳамин нарх медрояд. сифати кора бародаро аҳамият битен. дарвозакун бисёрай. сифати кор дар ҷои аввал местамода бародаро.
ям дарвозаи печатной, дарвозаи 4 ба 260 листои ғавз хатиам аст, листои тунук нестанд. Болош лазерни лист, нархи ин боша 6000 сомон, доставка установкаш дар дурунш медрояд. хоб бо инҷа мерем дарвозае ки мепирсанд арзонтар боша, вариантҳои арзоно 3500 сомон. нархи дар ҳамин се хайм аст. доставка установкаш отдельно ҳисоб мешавад. шумо ай кадом минтақаи Тоҷикистон ҳастед, менависонем ки масалан мо ай фалон ноҳияем, мо ҳисоб мекунем, нархи установкаша отдельно мегем шумода 3500 сомон дар ҳамин се хайм. материалои масалан дарвозаҳои тунук, дарвозаҳои арзон камтар тунуктар аст. ана инҷа мезгарем дарвозаҳои 3.5 метра. дарвозаҳои 3.5 метра нархаш 5000 сомон, листои ғавз хатия 3.5 ба 250. болош лазерни лист, даста, мақсад хилф, кӯчок, ҳама чиз комплектда ҳаст. ана инҷа бо 3.5 метра дорем. бо 3.5 метраи баландтара иш, размераш 280. хоб нархи иш боша 6500 сомон. иша материалои ғавз хатия. доставка установкаш дар дуруншон медроя идаташа. фақат дарвозаҳои арзонтарда доставка установкаш отдельно. дарвозаҳое ки ай 5,5-6,500 сомон болоанд, доставка установкашон дар дуруншон медроя. дарвозаҳои 3 метра 3 ба 2,5 нархи боша 4000 сомон. мақсад листои ғавз хатия, листои тунук нестай бародарон, листои ғавзай. доставка установкаи отдельно ҳисоб мешаванд. баъд инҷа бо дарвозаҳои 4 метра мепирсанд, вариантҳои арзонтар. 4 метраам дорем бародарон. размераш 4 ба 250. нархи бошад 4500 сомон. ишам ҳамин доставка установкаш отдельно ҳисоб мешавад. кадом ноҳияи бошад, мақсад бинависанд, мебарем мечаспонем. бо инҷа ҳастай дарвозаи 3.5 метра арзонтар мепирсанд. 3.5 метраам дорем. нархаш 3300 сомон. 3.5 метра, баландиш 250, бараш 3.5. нархи бошад 3300 сомон. бо дарвозаи 3 метра ҳастай, нархаш 4000 сомон. 3 метр ба 250. болош гул, мақсад решётка, мақсад дарвозаи гулдори фасон. нархи бошад 4000. иам ҳамин хел. листои ғавз ҳаст, мақсад листои тунук нестанд. дарвозаи дарожка, дарвозаи бовар кун бисёр дарвозаи фасон буромадиам, новинкай. хоб размераш 4 ба 280. нархи боша 7500 сомон. доставка установкаш қади бародарон. материалои ғавз ҳаст. баъд ҳамин картинкаша нигоҳ кунем, беҳад фасони бад буромадиай. хилф, калид ҳамаш дар дурунша. беҳад дарвозаи фасон буромадиам. бародарон бинависонем кадоми дар кадом размери дар корай. WhatsApp номерои 977 55 55 52 да бинависонем. ҳамоми намуди дарвозаҳоро мебарем мечаспонем. фарқ надорад ки ҷои Тоҷикистонанд. кадоми дар решотка дар корай, барои ҳавлӣ, барои гирди агарот, фарқ надорад, решоткаҳоро мекунем. ё метри пагоншон сар мешавад ай 350 сомон то 1700 сомон ҳастад. лазерни барои панҷараҳо, барои решотка, барои фарқ надорад, трезай, барои чизе боша, ай оҳан ворам соз мекунем. дарвозаҳоро тамошо кардем бародарон, якта ба якта. нархи навоша гуфтем, размероша гуфтем. бо кадоми дарвоза дар корай, номерои 977 55 55 52 WhatsApp да пайвастай. ҳамин рақамҳо да WhatsApp да бинависонед. мо размери дарвозаҳоро мегем, фигурашона шумо да мепартоем. кадом фигурае ки шумо да махбуб шид, ҳамонро скриншот карда мо да роӣ кунед. тамом, мо дарвозаро бурда мечаспонем. адресои мо бошад шаҳри Бохтар, бозори Ҳоҷи Шариф, рӯ ба рӯи Мошинбозор. раҳмати калом ака. Тамом. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.